тамошобинони азиз, наворе ки айни замон тамошо карда истодаед аз Корвон, тарафи Тиллобозор, 7-12 магазинои калон. Якум ряд магазинои ки ҷудогона истодагиай калон намуҷа. Анами намуд плашо ҳастай, нархошон аз 290 сомон то 450 сомона. Ина марҳамат, бинед кадом намудеш ки дар корай, метавонед омада аз наздик худи шумо тамошо карда интихоб кунед. касе ки мехоҳад ки мо доставка кунем, пас дар рақамои ватсапе ки дар рӯи экран ҳаст нависед. Албатта ки мо доставка дорем. бинед 450 сомонош размерои калонам доранд. Ин намуд новинко зибромадай, нархошон 380 сомон. бинед и ҳози ҳам маҷодам хеле сабука ки хушрувак 480 сомон. подкладка дора ай дохилаш. o'zi курткаҳоам нишон метиҳам, метавонед аз курткаҳоям интихоб кунед. анами плашое ки ман ҳозир нишон додам ҳама рангош ҳастай, бисёр качествои хуб борои гуванҷӯ. ин тарафа бинед, дар ин тараф бошад анами хе курткаҳои балишмерка, нархошон 750 сомонӣ. нархҳои донашон касе ки мисол бо бисёр мегира арзон мешава. баъд бо доранд курткаҳои 450 сомонаву 550 сомона. ина бинед 750 сомонашон ҳам дарозай, ҳам размерои калон доранд. бинед чӣ хушрӯйошон, материалошон.